ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахш теҷ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд ҳамон мошинои нав роҳӣ карданд ки мо қабул кардем пешкашон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марамат сурат маълумотча дар WhatsApp имои крамда роҳӣ кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ мошин роҳӣ кардан мода барои фурӯшӣ мо қабул кардем пешкаштон мекунем, яъне ки номбар мекунем, баъд мегзарем бар навори мошинои фурӯшӣ. хоб дута кемри арзон роҳӣ кард, дута кемриҳои арзон дӯстон азиз срочна фурӯшӣ ҳастае. хоб ҳастае дайво некси бо нархи арзон дӯстон азиз, хундай портер, яъне ки мошини боркаш ҳастае ва ҳастае ваз нива ҳаста дӯстон азиз бо нархи арзон, Corolla се ҳастае бо нархи арзон дӯстони азиз, Opel Vectra ҳастае дутаи дигар дар территорияи Москва дӯстони азиз ҳастае Opel дути объёмни кадаги ҳастае, Opel Astra дар кузови караван ва ҳастае Toyota Mark Zio ҳастае ва Opel Hatchback, Opel Sedan ва дигар навъи маркаи мошино ки бо нархҳои арзон мо баҳри шумо яъне қабул кардем ва пешкаш мекунем. ва курси имза 114 сомонӣ маҳрамат мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. мегзарем ба аввалини мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон Toyota Mark X Zio ҳастае ки беҳтарин ҳолата мошини як дастгаштагӣ. соли бори 2008 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензине, объём мотораш 2.4 литрае, коробка автоматае. ҳолати мошин бардорум беҳтарин мошин, тозаака хеле мошини ҷазира гаста мошин тозаака як дастгаштагиае. дӯстони азиз, мошин яксола ҳуҷҷат, яксола танировка, салон тоза, кондитсионер ях, балон 80%, ходовой соз, дискҳои фасон, мотор беҳтарин ҳолат, коробка соз, тоқа суми холӣ. нархи мошина мегӯяд 90 там мегӯем, бо арзон ва муомилаи хуб мегӯяд мекунем. мошина айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ. электропакет, кондитсионер, мутрубши мошина маҷоз кор мекунад ва яксола ҳаст дӯстони аз мошин соати сиё бо волошда хали ҷои боркуниам дорад. мошин беҳтарин ҳолатаи мошини семения. хоб нақша мегӯяд 90 там мекунем. якумаш рақамҳои вавилон тоҷикистон аст, ахираш 70 WhatsApp кор мекунад дастишам ва дуюмаш рақамҳои Россия, ахираш 13 инаш да WhatsApp дорад, инашам кор мекунад. мошин 2008 сола мошин хеле ки дасти як одамда гашта чун вагон гирифта будиам. оидаи мошин шуд дӯстон аз Mark Zio ягон маълумот хоҳем, ягон савол дошта бошем барои фаҳмидани бештартон, дар ҳамин рақамҳошон занг занем, маълумоти пурраша аз соҳибшон фаҳмида гирем. тоқа суми холияи савдо муомилаи хуб дорад, марамат тамос гирем. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. Opel роҳи дар Москва ба наздикӣ бо Тоҷикистон мебиёяд, кадоме то ки дар ҷои дар Тоҷикистон мебинед ки мошин ба қарибӣ ба 10 биёбон мешавад. Opel Vectra A беҳтарин ҳолат, соли бори 1994 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензине, мотор 1.6 литрае, коробкаш механикае. ҳолати мошин баъдрон беҳтарина мошина. ҳуҷҷатош хай кам мондагӣ аст дӯстони аз, чашкаҳош умуман варид надорад, 4 та балон мегӯяд нав, салон тозак, светои хали зелени бутулка ва мошин айни ҳол қарор дорад дар Москва дар шаҳри Истра. мошин то 10 баъд аз 10 дар ёвон мешавад, метавонед ки то 10 дар Москва кадоме ки мехарад дар Истра дӯстони азиз. мошин нархаш 33 000 сомон аст, боз муомилаи худ. ин мошина дӯстони азиз шумо бовар кунед ки мақсад Россия мерава меаст, зашти мошини боварӣ аста. мошин мегӯяд як дастгаштага, мошин беҳтарин ҳолатае. баъд аз 10 дар ёвон мешавад, 33 000 аст, бо метавонед ки мақсад ки занг занед қачон муомила кунед срочна. якумаш рақамҳои TCL дастӣ кор мекунад, рақамҳои Тоҷикистон аст, дуюмаш рақамҳои Россия, ахираш 02 инаш да WhatsApp дорад. мақсад ки бологии шумо рақамҳои чӣ гапа ин мохад пайваст TCL ва поёнинаш рақамҳои Россия 02 иш WhatsApp дорад. ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд тақрибан як моҳ зиёдтарак мондагӣ аст дӯстони аз, 33 000 сомон аст, боз муомилаи худ дорад. мошин дар Истраш Москва, марамат дигар маълумотча гирем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон Opel Astra G ҳастае ки дар кузови караван срочна. соли бори 1999 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензине, газ мегӯяд ки газа вообще истода бурдагӣ нест, фақат бензини холӣ ки мегӯяд гаштагиае. газ мегӯяд дора задагӣ ҳастае, вақт як зада мегӯяд бо дигар истода набурда мегӯяд, манхол нашид, газ яъне истода бурдагӣ нест, яъне ки дорад. бензини холӣ ки гаштагиае. мотор 1.6 литрае, коробкаш механикае, ҳолати мошини баъдрон беҳтаринае. танировка дорад дӯстони азиз, кондитсионераш кор мекунад, ходовой нав. мошини баъдрон азиз як дастгашта мегӯяд соҳибаш мегӯяд аниқ.
мошин мегӯяд ай ҳамун кадом соли гирифтиянд то ҳозира дасти як одам да ва техпас кутам дар номи хучонай балоношам навай салоншам тоза кард танировка дорад мошинча сарсен чотка. нархи мошина мегӯяд 52 000 мегӯяд камтар мегӯяд арзон мекунем. мошин айни ҳол қарор дорад дар дунёи Файзулдустон азиз. анав дида мешавад мошин ай соли 2012 мегӯяд то ҳозира як даст гаштаги даки ай 2012 мегӯяд ай вагон гирифтиям то ҳозира мегӯяд як даст гаштаги 52 000 сомон аст боз муомила дорад қарор дорад дар дунёи Файзобод. ҳар дар рақамошу кор мера рақамои Россияда WhatsApp дора маромад занг занед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ Opel Vectra бе асаи баъдрон ки Opel Duty яъне ки простоя объёмни кадаги астае. соли 1697 асае ки суҷфурӯш газ бензинае мотор 1.6 литра 1.6 16 сони азиз коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. светои серебристи беҳтарин светсони азиз балонош ҳолати корӣ дута электропакет салон тоза мошин нахаду. нархи мошина мегӯяд 34 000 мегӯем бо арзон муомила мегӯяд мекунем. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи рудакӣ 34 000 сомон аст боз муомила савдусони азиз дорад тоқа сумайне ки муомила дорад. промои рақамои Россия ҳам кор мекунад ҳам рақамошудусони азиз WhatsApp ҳам дорад. мошинсони азиз созае Opel Vectra B яъне ки дутира полни худ простоя объёмни кадагиам маромад метавонед ки дигар маълумотои пурраша аз соҳибашон гирем. дӯстони азиз агар шумо дар махалли мошинои фурӯшӣ хона замин квартира ягон техника ягон компания ягон маҳсулот чизе ки шумо дар агар махалли барои фурӯшӣ барои реклама кардан бошад маромад метавонед ки сурат маълумотро дар рақамои 885 12 20 WhatsApp имо телеграм доред дар блог аст номери WhatsApp мо чизи фурӯш дорем рӯи кунем реклама мекунем. лайк казанед сунад навори моро то охираш тамошо кунем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ Opel Vectra A асаи баъдрон ки срочная соли 1693 асае ки суҷфурӯш газ бензин объём мотор 1.6 литра коробкаш механика сайсаи мошини баъдрон беҳтарин созае. мошин яксола ҳуҷҷат дорад утилизатсия дорад дута балони пешаш пачка дута ақибаш средни салон тоза мотор соз коробка соз мошинча чотка. нархи мошина мегӯяд 19 000 мегӯем бо камтар арзон мегӯяд мекунем. мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе 19 000 боз муомила дорад азиз яксола ҳуҷҷат ва утилизатсия дорад. хоб промои рақамои билайни ҳисоби шуна 24 соат кор мекунад дар рақамошо дӯстони азиз мақсад ки WhatsApp ҳам дорам ин ҳами рақам ҳам кор мекунам WhatsApp дорам мошин дар шаҳри Душанбе. кадоме ки Opel Vectra хараста маромад дӯстони азиз занг занед маълумотша гирем. ва кадоме то ки дар ҳамин навори мо наёфтед мошини маҳқулӣ доранд дӯстони азиз дар комментари мо нависед ки кадом маркаи мошин ба шумо лозим аст мо мошинои гуфтагӯи шумо дар видеои оянда пешкаш мекунем. шумо ҳам як лайки бепула дареғ надорем барои мо муҳим аст ки мисол ҳамин видео пеш рав ка мисол паҳн шаву одами мошинхар соҳиби мошин шавам. навора падисаш мекунем чӣ мошине ки лозим аст нависед пешкаштон мекунем. раҳмат барои ҳаматон. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ мошини фурӯшӣ аст дӯстон Toyota Corolla C соли 2011 сол асае ки суҷфурӯш бензини хулияи мотор 1.8 литраи коробка автоматаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникияе рости гап мошина нафтан ки чӣ расход дорад чӣ кор дорад инаша намедонам бохӯ мепурсем мошин мегӯяд созае айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе ва фурӯхта мешавад бо нархи 71 000 сомон. нархшам хесоби шумондай ака чанд қашам мегзарам ки нархи ахирша бо барои харидори худтон метавонем ки маълумотша гирем. 2011 мумкин ба дар назар дубайст ки 70 000 сомон аст дӯстони азиз бо хайқати хучон гап занем. мошин дар Душанбе рақамошон аст дар мегафон маромад занг занед. мо хона замин квартира мошин мақсад чӣ маҳсулоте ки боша реклама да мегзорем дар YouTube Instagram TikTok Facebook амхел дар сайтҳо кадоме ки ягон чизои фурӯш дорем дар рақамҳои болобуда 20 WhatsApp имо Telegram дорад рӯи кунем реклама мекунем. лайк казанед навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ аст дӯстон ВАЗ Niva астае ки соли 2004 сол суҷфурӯш бензини холӣ объём мотораш 1.7 литраи коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. суд аз мошина мегӯяд мотор шудааста коробка мегӯяд судустони азиз идеални состояние ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд то июни 2025 мегӯяд дӯстони азиз моторшда мегӯяд ҷавоб мегӯ мегӯяд зура хайр 2 мили чи дига кор дора мегӯяд бо ира мегӯяд ба телефон фаҳмода метиҳем. нархи мошина мегӯяд 28 мегӯем бо савдои хуб мегӯяд мешавад. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Файзобод ВАЗ Niva. дар комментария бисёри шумо хоҳиш карданд ки ВАЗ Niva шавад дӯстони азиз бари шумо мошини гуфтагитон
нархш 28 саудош қадар назди капоти мошин дигар маълумотро маромад гирем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстон Hyundai Porter мусоян мошини боркаш. соли бори 2002 сол ҳастае ки сӯзишфурӯш дизел коробка механика номурош транзит балони ҳолати корӣ инам хали кузофи бо болош маҳкам мақсад ки чияй чияй хали тайёрай. нархи мошина мега 54 та мегем бо арзон ва савдои хуб мегад мекунем дар назди капоти мошин ва мошине ки мо номбар кардем айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ҳисорда 54000 муомила дорад. Марҳамат сун азиз Hyundai Porter 2002 сол. Хоб нархи қимат на қимат нест арзонай рақамош раса мегафон марҳамат дига маълумота гирем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 Cybertruck ки соли бори 2007 сол. сӯзишфурӯш бензини холӣ объём мотораш 2.4 литраи коробкаш автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. номури мошин транзит светои сафед балонош ҳолати корӣ кондитсионер ва дигар чиҳои лозимӣ. нархи мошина мега 70 та мегем акхай намедонам бо чанд қавм арзон мекунанд. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе аст. мошина метавонем ки бо расход камбудиша аз соҳибашро пурсем. мошин ранги дубайс ки метавон бохтон цуни азиз аниқ када гирем. лайк казаред навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастаи Daewoo Nexi. соли бори 1994 сӯзишфурӯш газ бензин мотор 1.6 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз документҳои мошин мега то охири сол ҳастаи мошин мега соз хай камтар салонш хеле кор дорад хеле чӣ бигӯм латта патош хеле безеб шуда аст метавонед ки як камтарак боч кунен. нархи мошина мега 10500 мегем боз камтар мега муомила мекунем. мошин мега дар ҳолати хуби техника дӯстони азиз айни ҳол дар Душанбе қарор дорад. мошин мега дар ҳолати хуби техника гаштесай. хоб ин рақамои мегафони соҳибшина мошини дар шаҳри 10500 кадоми то ки мехаред ягон маълумот иловагӣ хоҳен занг занед. фақат дӯстони азиз кадоми то ки навора тамошо доред лайка фаромӯш накунед навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстон Toyota Camry 2 бо нархи арзон Европа. соли бори 2006 сол ҳастае ки сӯзишфурӯш бензин газай объём мотораш 2.4 литраи коробкаш механикае. мошин мегад Camry Европа тӯнад мошин мегад созай ҳуҷҷатош қатъи утилизатсия мегад кардагияе. хоб хай дигар чиҳои лозимӣ нархи мошин мегад 66 та бо ягон сум муомила мегад мекунем. мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд дӯстони азиз. мошинам хеле светои сурхай. нархи мошин 66000 сомон ҳастае мақсад ки агар харидори аниқ бошад бо ягон сумша арзон мекунанд. ин рақамои телефони соҳибшина мошин боз як бор дига мегӯям ки дар шаҳри Хуҷанда Душанбе ё ки ягон ҷойга не имина шаҳри Хуҷанда мошин қарор дорад. кадом то ки дӯстони аз Camry динам хеле механика будай мақсад 2006 ки мехарем марҳамат маълумотои пурраша гирем. оиди мошин ва одамое ки мошини фурӯшӣ доранд хона замин квартира ягон техникаон компания маҳсулот дар рақамои болобуда 20 реклама мекунем. хай ҳамин қадр мошин буд мо пешкаш додем. ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда.